дар қирғизистон тасмим гирифтанд ки ниҳоят ба расонаҳои мустақил хотима бахшанд ҳамин тариқ рӯзи 1п январ кормандони кумитаи давлатии амнияти миллии қирғизистон дар бахши портали хабарии 2ч кg кофтукоп анҷом дода таҷҳизотро мусодира намуда директори генералии нашрия асел оторбаева инчунин сармуҳаррирон маҳинур ниёзова ва антон лимарро боздошт карданд кормандони вазорати корҳои дохили рӯзи 16 январ дар бахши шабакаи темир оф лайф кофтуков анҷом дода таҷҳизотро мусодира намуда ёздаҳ корманди феълӣ ва собиқаро боздошт карданд пас аз бозпурсӣ ё нафар аз чда боздоштшуда ба муддати ду моҳ ба боздоштгоҳи муваққатӣ ирсол гардиданд рӯзноманигорони <reuznomanigarani> оҷонси 24 кg барои таблиғоти ҷанг муттаҳам мешаванд ва нерӯҳои амниятӣ талош доранд кормандони феълӣ ва собиқи хабарнигор боло темировро бо айби даъват ба нооромиҳои оммавӣ ба ҷавобгарӣ кашанд то ест их допросили но не отпускают сейчас вопрос стоит им предявля предъявляет обвинения или просто их держат как бы и ждут какие-то указания боло темиров ҳомии ҳуқуқи башар аз қирғизистон ва рӯзноманигори маъруф буда муассиси шабакаи yютуби темиr oф liф мебошад ки дар доираи он таҳқиқот дар бораи нақшаҳои коррупсионӣ дар ниҳодҳои давлатии қирғизистон нашр шудааст соли 2022 мақомоти қудратӣ дар офиси темир oф lаiф кофтуков гузаронида темировро ҳарчанд ӯзодаи қирғизистон аст ба русия ихроҷ карданд болот темиров боздошти кормандони собиқ ва феълии худро ҳамчун қасосгирӣ барои нашри маводҳои оид ошкоркунӣ фасод медонад бо дар назардошти он ки кормандоне ки якуним сол дар мо кор накарданд боздошт шуданд метавонем бигӯем ки ҳадаф комилан несту нобуд кардани ҳама чизҳои марбут ба темиров лайф ва айд айд дс аст ду сол пеш онҳо гумон мекарданд ки ин кирдорашон дастаи моро хароб мекунад аммо онҳо ба натиҷаи нарасиданд ҳоло ин бештар ба қасос гирифтан ба назар мерасад ки мо дурӯғи онҳоро ошкор мекунем ва ҳақиқатро нишон медиҳем мегӯяд темироф Это разворовывание государства, ваши рейдерские захваты предприятий, ваши репрессии, которые вы устроили против инакомыслящих и критиков. дар мавриди сабаби аслии таъқиби портали бисту чор кgии ом он метавонад ба нашрияҳои он дар бораи ҳамлаи русия ба украина рабт дошта бошад моҳи сентябри соли дуҳазору бисту се мақомоти русия ба далели гузориши он дар бораи ин ҷанг дастрасӣ ба ин порталро дар қаламрави худ масдуд кард буквално на этой неделе в отношении информационного агентства дваат четр кg было возбуждено уголовное дело Это говорит о том, что продолжается тенденция того, что средства массовой информации, свободные средства массовой информации ущемляются, независимые журналисты преследуются. Но Зирондар Кыргызистон Кадмикнанки Садир Джапаров Батаври Усули Тикки Сценария и Кабланда Русия Тахия Карда и Путин Амал То Худрати Худром Мустахам Карда Кишваро Баяк Диктатура Табдил ташкили ҷанг несту нобуд кардани расонаҳои мустақил боздошти мухолифони сиёсӣ ба истилоҳ муборизаи зидди терроризм ва минбад пурзур намудани хадамоти махсус ин ҳама услубҳое мебошанд ки диктаторон аз он кор мебаранд ин тааҷҷубовар нест зеро манобеи мухталиф кайҳо боз гузориш дода буданд ки кремл барои барқарор кардани тартибот дар қирғизистон ва таъмини назорати устувори худ тавассути як раисҷумҳури зердасташ технологҳои сиёсии худро ба қирғизистон фиристодааст бугнк кн преиентти са теха баралаоскгшоустарбармлмуа катышы жөнүндө айтып калбадыңызбы ал күндөрү орусиянын бийлиги сизге да кайрылып ал тургай президенттик администрациянын жетекчи орун басары дмитрий казактын бишкекке келип кеткендиги белгилүү болгон орусия сиз менен сүйлөшкөн учурда орусиянын бийлик өкүлдөрү эмнелер жөнүндө сөз болду эле эмне шарттарды койгон жана бийликтин алмашуусунда орусиянын таасири кандай болду биринчиден мен бортников менен күндө бир төрт беш жолу сүйлөшүп аттым политический вопростордун баардыгын бул козак келген политический жагын козак сүйлөштү баардыгы менен анткени козак жалгыз келген жок бул целый делегация менен келди делегациянын көбү биздин кыргызстандагы көп саясатчыларды тааныган алар ошолор менен сүйлөшүп жана бир эмеге келишти да жанагындай и алар легитимизацияны берип атышты да самый главный ошо и таасири аябай эле